ҷавоное ки ҳам тоҷик ҷамъ шудем конибодомиҳо соҳибкорои конибодом москваанда расиянда будагиҳо дастгирӣ маркази савдавӣ мерос кардид шаҳри Конибодом хато накунам ана соҳибкорро ҷамъ кардагӣ ва айни ҳол онҳо ба мардуме ки ниёзманданд ҳар моҳ ҳамин оилаҳоя уҳдаи худомо мегирем گرانو نگرانم لایم آرزو یاتاشان برسم آمین кун посухи мо барои бачаҳои худмона барои бачаҳои тоҷика ки мисоли гап бачаҳо ибрат гирен ҳамин бародаро ибрат гирен дар ҳар як шаҳр маҳалла Благословите их, ребят. мо бо Конибодом хай бачаҳои хуб бисёр бахилам бисёр мегӯям ин продуктои магазина реклама не мо ягон реклама не мо пешниҳод кардем Друзья, всем салам алейкум, у меня хорошая новость. Новый партнер YouTube канала Бахретдин Джалов Official является Moz Mobile. Телефоны покупаем только на Moz Mobile, друзья мои. Вместе мы сильнее. Каням чига занят? шумо назмай вай торик немичера онҷо кавяна нормально неми камера агар вай бошад будам освещение баланд баши хайран мена яқада Урси гам дем тоҷики. тоҷики мо именно национ вай ба ҳамин вай Конибодом масалан номда чунки мо гурӯҳи Конибодом вай ташкил мекардагӣ чтобы уже буд вақти пандемия на гурӯҳ буд соҳибкоро мо доруи дармон лай кардем бепул больницава 5 минут чақда пул шуда вообще Так, а кичерон? Раз, два, три. Отлично, слышно. Салом киём. Бисмиллаҳир раҳмонир раҳим. Ассалому алейкум дӯстони азиз, ҳамватанон, бародарон, ҳамзабонон. Имрӯз барномаи мо як камакак аз дигар барномаҳои мо дигаргун аст. Бародари калонии мо, бародаре ки ба мо хеле наздик аст, акаи Чеҳрон моро шинос кард бо бародарамон Давронҷон. Ассалому алейкум акаи Даврон. Нигоҳ кунед бародаро, акаи Даврон ва акаи Чеҳрон ва дигар бародарони мо аз шаҳри Конибодом хато накунам ана соҳибкорро ҷамъ кардагӣ ва айни ҳол онҳо ба мардуме ки ниёзманданд онҳо кӯмаки худро мерасонанд. Акаи Даврон, чӣ хел ҳамин фикр ба сари шумо омад ва шумо бародароне ки соҳибкоранд онҳоро ҷамъоварӣ кардед ва ба ниёзмандон кӯмак мекунед айни ҳол? ассалому алейкум ҳамватанон мана чӣ ки гуфтам бародармо Баҳриддинҷон ҳамин корҳои хайра мо пештар кам мекардем баъд ин бо пешниҳоди ин Чеҳронҷон ино гуфтанд не ман кадрро намегузарам қафо гашитиянд как наворбардор оператор гуфтанд ки Давронҷон бед ҳамин як гурӯҳ ташкил кунем ҳамин бачаҳое ки соҳибкор дар Федератсияи Россия зисту зиндагонишон уже хуб шудаги ҷои корҳошон корҳои хуб даромадшон аз як моҳ ваи хароҷати худашон зоид метавонанд ҳамин масалан 5000 10 000 ҳар моҳ ҳамин карташон ба ҳамин хел кунанд ки масалан вақтшон набошад автоплатеж монану ҳамин маблаға гузаронанд барои камо ба платежшон дар кор не ниёзмандо мо ниёзмандое ки мегӯем главный вай ниёзмандо муҳим критерие ки адбор мекунем ҳамин одама ҷудо мекунем мо вақти моҳи шарифи рамазони ҳамин соли 2021 моҳи апрел будам хато накунам саршави апрел 4-5 саркарги будем моҳи шарифи рамазон вақти саршавишро бисёр хонаe гашта дидем 115 оила кӯмак кардем баъд оилаҳое ки дидем ки ҳаққадам зисту зиндагонишон вазнин шумо чӣ бояд интихоб мекардед? мо якум ҳукумат рафтем ин кӯмак ба камбизото ваяшонба аз онҷа рӯйхат ба бародари акои ин Чеҳронҷон гирифтем баъд Бурҳонҷон як бародари дига мо ҳастанд роҳбари Марсел таксопарк рафта баъд аз масҷид гирифтем аз домкомо гирифтем хонаҳое гашта аз қабати 300-400 суроға ҳаққадам ва муҳтоҷ оилаи мо ҷудо кардем ин мо бо ҳамаша гаштаги мо не чанд қадар қувват доштем 3 рӯз гаштем ҳамин дидем қатишон шино шудем ҳамсӯҳбат шуда мушкилишонро пурсидем баъд бо дар даруни ҳамун 115 оила бо оилаҳое ки ҳастанд ки вайҳо ниёзманд ки фарзандашон маъюб худашон пиронсол дар оянда 2 сол 5 сол 10 сол ягон вай намешад ваҳома мо ягон омода будем хонатон ба мо ягон омода будем хонатон ба Наброви, наҷуме. Якта дуо кунед неброви.
اگه خیلی داره بشه داریم ترگو قبل که مرتبط آینم جور شود کام اگر بنابین تو وقتی که توی وقت خودم نمی‌دارم ربنا وقتنا في الدين حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Obla. соҳибкории кунибодо маскуванда расиянда будагиҳо дастгирии маркази савзавии мерос кардид. Ha safaranga da open. Obla. Hala salamasın. Масалан надоран ки замини дарахтдор ки мева гиранд фурӯшанд вай то есть перспектива нест ва ё маъюб ва ё пиронсол ва ё бекас ва яшон ҳамин нафақаи ё маъюб кати ё худашон ки хай афсӯс мо тоҷикистон нафақа кам ин хел не ки масалан гӯянд ам нафақаи фарзандашон кати зисту зиндагишон пеш баранд не ҳамсояшон ёрдам мекунанд масалан ягон чизи кӯнаша метиҳад баъзеҳо бачаҳои ёш бисёр Россия рафта гум шудагӣ фарзандашон набераҳо мондагӣ ё мурдагӣ фарзандашон набераҳошон фарзандашон мурда набераҳои мондагӣ пиронсол нигоҳ мекунанд мо ҳамихе оилаҳоя ёфтем мана рӯзи чандшанбе буд Чеҳронҷон вақте ки сар кардем амин ва ёмоя як ҳафта панҷум буд панҷуми июл мо ҳамихе ҷамъ шудем бачаҳои амин ёш хай асама калонтар ман боям 7 сола дигар 30 сола 35 сола бачаҳо ҷавоное ки тоҷик ҷамъ шудем конибодомиҳо ман чуба конибодомо гуфтам ки ин гурӯҳ ани конибодомиҳо Исфара Колоб масалан Помер ки хоҳад хеле ки мисlega ворух канавас ворух теошо конибодом тея тоҷикои шаҳри конибодом тоҷикои шаҳри конибодом ҳамин ёшо ҷамъ шуда мо ҳамихе масъала ба омадем ки ҳар моҳ ҳамин оилаҳоя уҳдаи худо мо мегирем как ҳар моҳа ҳамин хӯрок айни ҳол чанд оила аст дар рӯи хати шумо ҳозир айни ҳол 12 оилае гирифтем ба рӯи хат ҳар моҳи ба мағлаи чандсуми равон мекунед ҳозир ҳама ҳар хел лекин мо ҳамин ва я ҳамин гурӯҳ ҳамихе мекунем ки касе хоҳад ҳам гурӯҳи мо бақоӣ шавад вай нафақат не айни ҳол ҳоли оне ки шумо доред он чизе ки шумо доред чанд оила ба шумо айни ҳол ва чандсуми кӯмак мекунед не мо пул не продукта яъне ки хӯрокворӣ мехаред барои чӣ ин фикр ба омадем барое ки баъзе оилаба мешавад зану шавҳар пиронсол ҳазор афсӯс мо мусулмон ҳазор афсӯс ки масалан ҳастанд камтар нӯшокии вайба спиртиба масалан кӯча ба ягон кас метиҳад вай барои ҳамин пуле ки мо барои хайр сарф мекунем по назначению барои хӯрок ёки дору продукти питания мумкин шумо худтон харида метиҳед харида бурда ҳозир мо ин ҳами хел бахшиша гартам ин кор бо қиентара бародарони азиз барои оне ки тасаввур кунед ки мардум худшон меранд бачаҳошон меранд мехаранд ӯ чизе ки ниёзманданд ба ё мегӯянд ё меранд мехаранд мебиранд метиҳанд вақте ки пула вақте ки равон мекунад осоне ки пула роӣ карди рафти худаш харид мисоли дигар кори шумо дучанда қиентар бо мана ин оянда ба ҳозир бо бародарамон Бурҳонҷон дар Конибодон бо ин акои Чеҳронҷон роҳбари Душанбинка як акошон Конибодон ба мо ба камтар осон шуд баъд ин як ширкати мерос аст мағозаи хӯрокворӣ мо ба Конибодон ба хай бачаҳои хуб бисёр бахилам бисёр мегӯям ин продуктои магазина реклама не мо ягон реклама не мо пешниҳод кардем Рустамакоан номашон вай аз ман калонтар мечарон аки даврон ман як орсо правила як қонун дорам дар бораи ба пеши мебурдани барномаҳом ҳаракат мекунем ки дар бораи чизои безеб кардан дар бораи бахилову дар бораи хеле гапҳо фақат гапҳои нағз мегӯем гапҳои баъд аёд мо мебурем бигзор ӯ хатогӣ ва ё боша фақат плюсошон мегӯем магазине гуфта гузарем ки молиё мегӯяд ки он вай карисозда мероса вообще хали одамо дар аҳамият наметиҳам мегӯям ки як восточный будус мегӯям собака лает караван идёт не обращаем внимания ҳамин башкона чизе ки орзу ниятошон бошад илоҳим орзу ниятошон барасанд ковракошон пеш баравад пулакошон мӯр шавад гирану нагиронанд илоҳим орзу ниятошон барасанд роҳбар Рустамҷон роҳбари вай мерос директори роҳбар соҳибаш не роҳбари ҳамин мағозаи продуктӣ ҳамсӯҳбат шудем мана Чеҳронҷон ҳамсӯҳбат акошон ҳамсӯҳбат шуда ҳамихе пешниҳод кардем ки как лицевой шотк шуда мешавад
масалан ҳамин маъюбе ки муҳтоҷ ниёзманд ягон беҳбудиш дар оянда нест вай ба хай нафақааш намерасад, ҳамин метавонад аз ҳамин мағоза фақат продукта гирад. ҳамин маблағе ки масалан 5000 рубл гӯем, як оила як моҳ ба агар ёрдам кунем 5000 рубл 750-800 сомон барои оилаи камбизоат, ин барои хӯрокворишон қариб мерасад. Хай оилаи мо ям конибодон тақрибан хело сарф мекунем, тақрибан 800 сомон 1500 сомон ҳам хел. мо ҳама хел фикр кунем ин барои чӣ мо ина пешниҳод кунем, барои ки дар оянда мо ҳамамо кору ва ё мо пешравӣ кормо дар вай дар Россия дар муҳоҷирӣ ва оҳда ва гирифтан ки шумо ҳамина ташкил кунем, мо оилаҳо ба бурда мерасонем. Анчаронҷо ҳама хел будме ҳама хел мерасонем ва бурда мерасонем. Списка мо ҳар як оила ба як хел списка. ҳамин оилаҳои мо вай мекунем рӯйхат масалан 20 оила рустамако ҳамин суроға оянда бо ваҳон оҳда ба гирифтан ки бурда мерасонанд. Машалло. Некин бачаҳо касе хоҳатон гурӯҳи мо масалан ҳамроҳ шавитон, инҷа ба ягон роҳбар нест гурӯҳи мо шумо бошед, шумо мегӯед ки ако мехоҳем ҳамин хел кунем, ҳамин гурӯҳ ба бачаҳо розӣ бошанд, масалан ҳамон корро мекунем. Ман аки даврон фикр мекунам ки айни ҳол ӯ амале ки шумо ба бародарон ба акаи чеҳрон кардем, ман фикр мекунам бисёр ҳамватони мо бедор мешаванд ва маҳз бо ҳамин схемаи шумо бояд кор кунанд. Ман медонистам бисёр бачаҳои худ мо ки мисол дар як дӯст дорем аз аз ноҳияи Панҷ ва ё толори варзишӣ сохтанд. Бачаҳои қишлоқ ҷамъ шуд толори варзишӣ сохтанд, айни ҳол варзишгаронро тайёр карда истоданд. Не наки ҳози ҳамин хел шуд ки раҳи мо шумо якҷоя омадум, мисоли гап дар бораи хайру садоқату мисоли гап дар бораи чизо беҳтарин кор аст. Аммо ман як савол дорам худам акаи Даврон, намешавад ки мисоли гап ҳамин хел кунем ки ҳамон одамое ки ниёзманданд ку агар мо 10 солам ба онҳо ёрдам кунем, 15 солам ёрдам кунем, онҳо то ба охир ниёзманд мемонанд. яъне ки мо бояд як хеле фикр кунем ки беҳбудӣ шавад. Наметавонем ки ҳамон хел ҷойи корӣ барои онҳо ташкил кунем. мисоли гап ҳамн яксола маблағе ки соҳибкор равон мекунанд, пешакӣ ҷамъ карда ягон нонвойхона созед ё ки ҳамон корхонаи дузандагӣ созед ки ҳамон одамо дар корхона кор карда худашон мисоли гап зиндагишон пеш баранд. Беҳтарин савола додед. Ман пеш гуфта гузаштам ку маъюб роҳ гашта наметавонад ё пиронсол масалан синни солашон 70 сола 5 та набера. Вай набераҳо баъд аз 10 сол ба гуфти шумо 18 сола ки шуд, 16 сола шуд, ва худашон уже парончак шуда меран. Лекин оилаҳое ки мо рафта дидем, вайшон нест. Илоҷашон нест. Перспектива ба зани русӣ гӯем нест. Яъни кор кардан наметавонад ҳатто. Зан маъюб, шавҳар ним маъюб, ду фарзанд маъюб. Масалан як оила ки ман ози хонашона сохтмон карисидем, мо таъмири хонашона карисидем. Ман навор ба камтар агар шумо монед ҳамин оила ки рафтем, мақсади мо ягон масалан ваҳоя вайкаран не таҳқиқ не таҳқиқ рекам не ҳамин бачаҳо бинану ба гуфти ҳамин конибодон мо чашмашон кушода шавад ки ин як ҳаёти мо ҳозир як вақтинча мо меҳмон. Даврон ман бояд бори дигар мегӯям, на танҳо бачаҳои конибодон, тамоми тоҷикони ҷаҳон ман фикрам ишта миллат на танҳо дигар миллатҳо бинанд бояд бедор шаванд. Не ки якум посухи мо барои бачаҳои худмона, барои бачаҳои тоҷика ки мисоли гап бачаҳо ибрат гирен, ҳамин бародаро ибрат гирен дар ҳар як шаҳр, маҳалла бубахшед. Не ки ман бисёр одам медонам ки хештабори худшон нигоҳ намекунанд. Афсӯс. Хешу табо ман дар бораи ҳам қишлоқӣ, ҳам кӯчагӣ, ҳам шаҳр намегӯям. барои ин бачаҳо ибрати калон гирен аз ин бародарои мо ва маҳз анами кори хайрро пеш гирен. дуруст аст ака? бо бачаҳое ки гуфта гузарам, бачаҳое ки мехоҳанд гурӯҳи мо бояд дохил шаванд, масалан ҳамин навора тагаш нависад, ако манам номери телефони ман, мана гурӯҳатон кош кунед, мо дар WhatsApp гурӯҳ шудем. ҳамин бачаҳо ҳозир мо 12 нафаранд худамо. 5 нафар 12 оила. 5 нафар 12 та оҳда ба гирифтем. Бачаҳо буданд онҷо гуфтанд ки ако ман бисёр пул метиҳам. Гуфтем не. ҳамин тақрибан 5000 10000 бас. Бачаҳо буданд бисёр метиҳам ман пул гуфтанд. Лекин хай мумкин дар оянда вай кунем. Гуфтем 5000 10000 стабилна ҳар моҳ, барои ки ягон кас вай нағалтад ин хел вазнин. ҳамин гуфтем бисёр бас. баъд гурӯҳ ки шумо дохил шудед, мехоҳед ки ман гурӯҳ ба дохил мешавам, ако масалан ман метавонам ҳар моҳ 5000 10000 барои ёрдам. шумо метавонед конибодон ба бародаратон ё акотон худатон бошед раид иштирок кунед, масалан ҳамчун ёрдам
барои фасовка. Ин 12 оила ки осон 100 оила шавад, ин фасовка, даста бурда расонидан, ин ҳамаш мушкил. Аз 50 то 65 кило вай мешавад. Бор. Ин картошку, пиёзу, сабзию, тухму, биринҷу, шир, роған. Равғану, гречкаю, шакару. Ма фикр мекунам давор кардам, ман равон мекунам, ма дар инҷа мегузорам ҳамаш. Ҳамин ҳама чиза бурда ёрдам кардам, ё масалан шумо равед хизмат кунед, ин хеле хуб мешавад. дар вақти мо шарифи рамазон ман бо ҳамроҳи Чеҳронҷон, Бурҳонҷон мо рафтаем ин кори хайра кардем, 115 оилаба. Мо дар одноклассники эълон кардем ки мо ба мошина дар кор барои бурда расондан ба оилаҳо. Хонемодома майда бошад ки ҳам шумо 115 оилаба худатон бурда наметонед. Вай на мошини спринтер буд, на газел намехунҷад дар бортон. Бисёр охи чанд тонна. Мошини бортавой дар 65 килоги 100 кас ба чанд кило мешавад? 6,5 тонна мешавад, не? 6,5 тонна, 7 тонна унҷо бор. Баъд вай мо такси омад, бачаҳо таксопаркҳо ширк омад, 300 чанд та мошина омад. Вай хизмат кардам. Машаалло. Хеле хурсанд шудем, мо дидем бурда оилаҳо ба расондем. Хай баъзе бачаҳо инҷа дидан наворба корое ки мо карисодем, ин мақсади мо ҳамин чиза ҳаме хел кунем ки как популяризировать шавад, мод мешавад. Бале, албатта. Ма фикр мекунам ин амали шумо ин бедоркунии ҳамватанони мо аст. Ки ҳама бедор шаванд ва айни ҳол на танҳо дар Тоҷикистон, дар Русия ҳам бинанд ки як ҳамватани мо вазъияташ вазбинай, мисоли гап биён ҳама каса дастгирӣ ка ёрдам кунад. Баъд ман чӣ гуфтам мехостам ба шумо Қайдаврон, ва куҷо вақт меёбем ки дар ҳамин кору бор машғул мешин? Саволи хуб додед, лекин ҷавоб додан ҷудоям душвор. Ин внутренний чӣ мегӯяд дарунакӣ, ин аз сидқи дил мебурад. Аз сидқи дил 2013 буд, 2014 вақте қин буд барои ман. Вақтҳои қинӣ буд, пул набуд, банкротӣ. Ҳаёт мегузашт, макарон мехӯрдем, ягон мушкилиш набуд. Баъд ман худам гуфта будам ки худо хоҳад оли ба по хезам, корам хуб шавад. Ман бисёртар худам кори хайр ба, кори ҳамин як киси ёрдам. Ин барои кори хайр кардан нафақат бой будан ин ҳатман зарур. Одам инициатива ва ташкилкунӣ, рафтан кора ташкил кара мешавад. ҳамин худам ба ваъда дода будам. Баъд ҳамин оҳиста-оҳиста мо ҳамин корро сар кардем. Чӣ мегӯяд, бодекшни сиёшавӣ бо моҳ ҳамин кори хуба сар кардем ки бачаҳое ки худашон дилашон соф, дилашон тоза омада гирди мо ҷамъ шудан. Ҳамин ҷамъ шудан ва фикру ақидаи мана фаҳмидан ки ҳаққадан баъд ҳамин ягон ёрдам, кӯмак 1 рубл бошад, мо 1 рубл 2 рубл кара бурда расонем. Всегда. А вот какие-то приезжали 13-го нам какого-то места, привозили продукты. Я с ними тоже хотела поговорить насчет холодильничка. Маленький продают, Морозко или как он назывался, если можно. Соберетесь, может быть, и купите мне, пожалуйста. Хорошо, если скажем. Бабушка старенькая, слепая, ничего не маленький холодильник нужен вам, да? Маленький холодильник. Маленький, ага, маленький. Не Саморозко или как он назывался. Вот, нет. А так, спасибо вам большое за гостиницу, спасибо. Дай Бог, пускай Господь вам помогает, ребята. Приходите, когда у вас время будет. Вот. Дай Бог вам здоровья. Вы всем носите, да? Не всем, только сильно нуждающимся. Сильно нуждающимся, у кого... Нуждающимся, говорю. Не говори, я на базар не хожу, сынок. У кого в семье никто не работает, доходов нету, вот не им носит. У кого нет одиночества. Да. А это, на базар не хожу, а в магазин, вот все на очередь, что мне надо, я подешевле. Вот. До свидания. Спасибо, что... Благословите их, ребят, которые работают в России. Спасибо, ребята. Большое вам, пускай вам Господь помогает всегда. Пускай вам удача будет. Спасибо. Ладно. Берегите себя. ин баъзе наворо мешавад мо збор эълон мекунем, пул ҷамъ кунем, ин мо маҷбур мешем. Агар ки гӯям ман як холаи ман дина ман Тоҷикистон фирсондам,
این خیلی نوایی مایده باشه تلفن میکنه من هم خیلی مشکلی با غلطم جای خوبم نیست میبریم یگان جا میکنیم خونه خودمون بعضی وقت میبیان یک درست خونمون بعد دیگر جا میبریم یا زکات دارم این در کار نه دیگه پول گام نمیزنی شما من مشکلی که میشد مثلا 700,000 در کار برای جراحی کودکچه این نوارو میبریم لیکن حاضر همین نواری که ما کارستیم برای گروه برای یاردام برای همین کامبیزاتای ضرور این ما بسیارشان قوتمون کلام میشود برای که اگر بسیار همین توجیکو بعد این سامی کنیم بودم از گروهی ما کنیم بودم یا جمع شده کمک سر کنیم کنیم بودم کامبیزات نمیموند ان شاء الله ما بوریم هاز از ما پاتپیسچکوی ما میگن ای حکومت چیکار میکنه و ها کار خودش کتی ما نه ما فقط همین کار خیر خودمون پیش میبریم کار خیری ما بوریم هست که در وای دنیا ما باید میتیاد ان شاء الله اجر میتیاد ثواب همین مقصد همین بچه مقصدی نور همین خیلی که بسیاری بچه هستند در سرگود در تومین وادیواستوک کیف بیم هستند جمشید جان شما نوری من ممکن میبینید بسیار کارهای خیر بخوش که اینو در کیف بسیار خیرها بخوش شدگی بچه‌ای که در دیگر شهرها شما میخواید این گروه بخوشید با میگم این گروه برابر نیست اینجا همه برابر شما فکر اخیر خودتون نمی‌نویسید نه که مقصد و بسیار کاران اگر ما این گروه با 50 تا 100 کس ما میتونیم زیاده 100 نفر اویده بگیریم این اویله شما کنیم بودم راید اشتراک کنید خودتون خونه‌شون خبر گیرید باور کنید دلتون میریزد هم دلتون میریزد نسام همین از خوشبختی که شما یادم میکنید یاردام کنید وازبین زندگیشون این ما نکنیم جوانان تاجیکستان جوانان کنیم بودم این هیچ کی نمیکنه همه وی زندگی خودش کتی بان بعضی وقت میشد همینجا با کسل برای رفتن نوار کردن یگان کس به زمان قتیریم ای اکو ما مونده شده اومدم اکو پاگه کار با بر وقت بسیار اقلا نمیرانده برای همین لیکن گروه ما با بودگی بچه آفرین کی با وقت نیوبان با مبلغ با از پی همون مشکل ها میشنده هزار افسوس ما زیاجان بودن نمشه یاردام کردیم بیچاره از عالم گذشت هم یک 3 روز پیش گردش کسل بود و نوار شما موندگی بچه من باید می نویستم اعلام میکردم حقش به دعا میکردیم و خیلی افسوس هزار افسوس مولج شما سر کردیم نه که خواست خدا عمرش کالته بود است مرد بیچاره یاش مرد اکای دوران هزار رحمت برای اون کار خیری که شما میکنید این راهی که شما انتخاب کردید یکی از راههای بهترین است نه همه کس این راه رو قبول کردن میتواند و با این راه رفته میتواند موفقیت برای شما در این راهی که نهایت و نهایت و حسبین است در حقیقت هم. موفقیت در کسب و کارتون.